бахшида ба рӯзи модар дар тарабхонаи шоҳроҳи ноиб Бобоҷон Ғафуров ҷамомади пуршукӯҳ доир гардид. Дар он занони касбу кори гуногун, собиқадорони меҳнат, фаъолон ширкат варзида ин рӯзи фархундаву фараҳбахшро истиқбол гирифтанд. Дар тантанаҳои идонаи рӯзи модар муовини раиси вилояти Суғд Ҷамшед Ҷӯразода ва раиси ноиб Бобоҷон Ғафуров ширкат намуда ҳамагонро бо ин ҷашни фархунда муборакбод намуданд. Аз ҷумла раиси ноҳия дар суханронии худ афзуд ки дар ҳамаи сохторҳо имрӯз занон фаъолият дошта баҳри рушду пешрафти ноҳия саҳми мондагор доранд. Таъкид гардид ки рӯзи модар шинохти мақому манзалати зан модари тоҷик ин шинохти миллат аст. ҳамин аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон занонро оинаи чеҳранамои миллат унвон намуданд. дар ҳамоиши идона муовини раиси вилоят паёми табрикии раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзодаро бахшида ба рӯзи модар расонида занону духтаронро бо ин санаи муборак таҳният гуфт. Ёдрас гардид ки занону духтарон дар ҷомеаи рушдкунанда имрӯз иқдомҳои созандаро ҳамеша дастгириву ҷонибдорӣ мекунанд ва дар амалӣ сохтани корҳои ободонии созандагӣ дар вилоят махсусан тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист нақши беандоза доранд. Барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки аҳли фарҳангу санъати ноҳия ва вилоят пешкаши тамошобинон гардонида шуда занону бонувон зери садои мусиқии рӯҳнавос бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу ваҳдати миллӣ шодиву сурур намуданд. дар тантанаҳои идона ба бонувон меҳрномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноиб Бобоҷон Ғафуров ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мо хурсанд аз он ҳастем ки бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати соҳибистиқлолии кишвар зиёда аз 30 адад санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар самти занону бонувон ба тавсиб расида бисёр ҳам хуб ба роҳ монда шуда амалӣ гардида истодааст ки ин барои рушд намудани оила зиндагии шоистаи ҳар як бонуи ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр ҳам саҳми арзанда гузошта истодааст. бо самараи истиқлоли давлатӣ дар ин кишвари сабзмеҳан имрӯз занону духтарон либосҳои миллӣ чакан, атласу адрас ба бар карда фазои кӯчаву хиёбон, боғу гулгаштҳо ва идораи корхонаҳоро намои идона мебахшанд. рангорангии табиат ва тобишҳои рангҳои либосҳои миллӣ ба ҳусни модарону духтарони мо зебоию назокати бештар зам мекунад. яъне фасли баҳор ки табиати модарону хоҳарони мо созгор аст, сиришти зебоипарастии онҳоро таровати баҳорона мебахшад. ҳамчун рамзи эҳтиром ба бузургтарин мавҷудот модар ҳамин гуна чорабиниҳо дар ҳамаи ҷамоату шаҳраки ноҳия доир карда шуд. таҷлили рӯзи модар ки ҳамасола дар рӯзҳои аввали фасли гулрези баҳор дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳии хоса ҷашн гирифта мешавад, рамзи нафосату поксириштӣ, зебоӣ ва муҳаббату садоқат нисбат ба зан модар мебошад.